тағйирёбии иқлим барои Тоҷикистон яке аз мушкилотҳои ҷиддӣ мебошад ва ин на танҳо ба обшавии пиряхҳо, балки дар водиҳо барои ҳосилнокии замин, ки манбаи асосии ғизо мебошанд ва маҳсулоти кишоварзиро мо аз он мегирем барои рӯзгори худ, зарари худро мерасонанд. айни замон аз сабаби муҳоҷирати меҳнатии мардум корҳои хоҷагии қишлоқ асосан дар бардӯши занон аст ва дар Тоҷикистон рӯз ба рӯз ин кор мушкилтар мешавад ба занҳо. мубориза бо таъсироти манфии тағйирёбии иқлим ба хонавандаҳо ва фермерон, ки занон сарваранд, душвор аст ва бинобар ин онҳо бештар дар байни гурӯҳҳои камбизоати деҳот маъмуланд. дар натиҷаи манфии иқлим ҳосилнокии кишоварзӣ коҳиш меёбад, талофати кишоварзӣ аз гармӣ ва хушксолӣ, офатҳои табиӣ меафзояд, ки ин ба хатари камбизоатӣ ва гуруснагӣ оварда мерасонад. дар водии Ҳисор занон ва кӯдакон аксари рӯзҳои худро дар ҷустуҷӯи об, хӯрок ва сӯзишворӣ мегузаронанд. аммо ҳароратҳои баланд, боришот ва барфи кам дар пиряхҳои кӯҳӣ кори моро мушкилтар мегардонанд. масалан дар соли 2019 бо сабаби мавҷҳои гармӣ хоҷагии мо, ки ман идора мекунам, ҳосили сабзавотро аз даст додем. аз ин рӯ мо мисли пештара қитъаи калони заминро иҷора гирифта наметонем, чунки даромадҳоямон якбора кам мешаванд. дар деҳоти мо ҳозир аз ҳама мушкилоти асосӣ ин об аст. чунки об набошад, ягон кор дар деҳот намешавад. ҳатто мо оби нӯшокиро наметавонем ки захира кунем. мана ҳамин шланг об омасод, лекин вай қатра қатра мечакад. мана мо инҷо як баг дорем, оби нӯшокиро захира мекунем. дар он ҷо боз як баг дорем, обҳои барои обрезии агарот. маркази занони мо бо маркази экологии ҷавонон дар лоиҳаи мутобиқсозии тағйирёбии иқлим, ки аз ҷониби фонди Канада барои tashabbusҳои маҳаллӣ дастгирӣ карда мешавад, кор мебарад. дар айни замон омӯзишҳо ба ҳодии хатарҳои иқлим гузаронида шуда нақшаҳои мутобиқшавӣ таҳия карда мешаванд. ин кор ба мо кӯмак мекунад, ки хонаҳо ва зироатҳои худро аз таъсири манфии тағйирёбии иқлим ҳимоя кунем.